салом дӯстон ва мухлисони ММА ба канали мо обуна шуда барои дастгирии мо ҳатман дар ҳамин видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯзаро оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд ки дастафка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либос силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. Сарвар Ҳамидов варзишгари мағлубнашаванда буда мехоҳад мавқеи худро дар лигаи Беллатор мустаҳкам кунад. ба наздикӣ дар Дублин Сарвар Ҳамидов 16:0 дар чорабинии Беллатор Дублин муборизаи навбатии худро бар зидди варзишгари брезилиягӣ Марсилли Алвес 11:3 баргузор кард ва бо қарори доварон пирӯз гардид. ҷанговарон дар вазни сабуктарин 61.2 килограмм муҳориба карданд. муҳориба 3 давр давом кард ки дар ҳар кадоми онҳо Ҳамидов бартарӣ дошт ва ба мубориза дар партер таклиф мекард. дар натиҷа ҳамаи доварон ӯро бо ҳисоби 30 қавитарин эътироф карданд. бо ин муваффақият варзишгари 27-сола статистикаи комилро дар ММА-и касбӣ нигоҳ дошт. вай дар карьераи худ 16 муҳориба дошта дар ҳамааш пирӯз шудааст. ба гуфти худи варзишгар яке аз мақсади асосӣ дар касбаш гирифтани камарбанди Беллатор аст. дар ин лига ӯ 3 муҳориба гузаронида дастболо шудааст ва ба зудӣ интизор аст ки чорумин муҳорибаашро низ қабул кунанд. Сарвар Ҳамидов соли 1997 дар Нуробод ба дунё омадааст. аммо вақте ки ӯ 4 сола буд оилааш ба шаҳри Душанбе мекӯчанд. дар пойтахти Тоҷикистон вай гимназияро хатм кард ва ба варзиш машғул шуд ва соли 2016 донишҷӯи факултети иқтисод ва менеҷменти донишгоҳи давлатии Алтай шуд ва ба Барнаул омад ки дар он ҷо ба ММА шавқ пайдо кард. Дэн Хукер ба Арман Сарукян виз уфтод. Дэн Хукер ки бар зидди Матеуш Гамрот ғалабаи хайри чашмдош ба даст овард, хабаре ки UFC мехоҳад ӯ бо Чарлз Оливера биҷангад тасдиқ кард. аммо ӯ худаш ба рақобати дигар муҳорибаро буданро афзалтар медонад. ба гуфти варзишгар ӯ мехоҳад бо Арман Сарукян муҳориба кунад то дар сурати муваффақ шудан имконияти ҷанг барои унвонро пайдо кунад. бале онҳо мехоҳанд ба ман Чарлзро диҳанд, аммо як қатор корҳои аҷибе ҳастанд ки ман карда метавонам. ман омодаам бо ҳама мубориза барам, ҳатто бо Арман, гуфт Хукер дар мусоҳиба. дар UFC 305 Дэн Хукер сеюмин пирӯзии пай дар пайро бо қарори ҷудогонаи доварон бар зидди Матеуш Гамрот ба даст овард. Арман Сарукян бошад дар моҳи апрел бо қарори ҷудогонаи доварон Чарлз Оливераро мағлуб кард ва дар моҳи октябр бояд бо Ислом Махачев мулоқот мекард. аммо муборизаи унвонӣ бо сабаби ҷароҳати қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни сабук ба муҳлати номуайян гузошта шуд. варзишгари тоҷик Самандар Муродов 10:0 ва варзишгари амрикоӣ Ҷонатан Пирсма 9:2 шаби 24 август дар мусобиқаи Road to UFC муҳориба хоҳанд кард. турнир дар Лас Вегас баргузор мешавад. Самандар Муродов пеш аз сафар ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико андешаҳои худро нақл кард. ман ва даста ва ҳайати мураббиён омодагиҳои охирини худро пеш аз марҳилаи муҳим сафар ба амрико анҷом додем. ман мехоҳам ба клуби Аҳмад Тоҷикистон миннатдории худро баён кунам. бародаронам, шарикони спарринг ва ҳар касе ки дар ин роҳ дар он ҷо ба ман буд ва кӯмак мекард. дар пеш пешниҳодҳо ва пирӯзиҳои нав ҳастанд ва ман медонам ки бо чунин даста дар пеши мо ҳама гуна вазифаҳои гузоштаро иҷро хоҳем кард. Самандар Муродов яке аз варзишгарони маъруфи тоҷик аст ки ӯро ҳамчун ҷанговари ояндаи UFC медонанд. Муродов ҷанговари ояндадор аз Тоҷикистон бо рекорди 10:0 мебошад ва имконият дорад ки дар рӯйхати UFC аз Тоҷикистон варзишгари навбатӣ шавад ки мо ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. ва дӯстони азиз бо шумо дар ҳамин ҷо хайри хуш мекунем то видеоҳои навбатӣ. хайр.